Ассалому алайкум, дӯстони азиз, субҳтон ба хайр. Аки имрӯз иншааллоҳ мо кӯҳи Нур омадаистем, дӯстони азиз, яъне ки ҷое ки ҳамроҳи Абубакри Сидиқ бурмадан бигем ба ҷо шидан. Ростиш, субҳаналлоҳ, азоби юра мединӣ та ӯ давра гуфти худ мебахшиё, на сланси буда, на кроссовкиё, мардуми болои шестиям. Худоё, я Аллоҳ, чӣ қадар буланда, шумо медунӣ? Ба як қавле онҷа трактора кор кардастиям, трактор диди, баъдан та раҳи мошин шава. Я Аллоҳ, бояд раҳи мошин шава, 2 соат нега болои мебурад, аллоҳу аълам. Лекин иншааллоҳ мо шапида шапида мебурем. Ҷои азоби пайғамбар са салам чӣ қадар азоб шудан, ҷое ки тортанак шуха маҳкам кард, ҷое ки пой ҳазрати Абубакр моргазид. Иншааллоҳ ҳаракат менам, нишон тиҳам, пайгирӣ кунед. Короче, гуфтем гап, худо ҳифз. Даври пеш ҳамчунон раҳсоз кардагиан дига сангорам хел боло-боло чиндагиан поён будагиш ози бигем писидагиан то ҷои ҳамун зиёратгоҳ соз кардиан раҳи одам раҳа. Ҳозир боша дар мақсад ба воситаи ин техникаҳо мақсад роҳ сохта истодиан ки мошино ба ин боло ра бирояд. Худованд ҷазои харҷ мекард. Шарикҳои мо уҷо бурмадан. Ман барои съёмка ақиб задам. Худо хайртон ки ҳамаш ба хотири Худо ва хотири шумое ки ин ҷои зиёратгоҳро бубинед. Мутаассифона чӣ мегӯям, шунидан ки бояд монанде, агар ки бояд дар пеш бошӣ эҳсосот ҳиссиёташ лаззати дид. Он хеле пайгирӣ кунӣ. Инҷа ҷой бигем истироҳатгоҳ вақте одамо меомаданд, баъзеш ҳамҷа шав меистоданд. Инак трактор дар таи пои мо кор карда истода, то бахарам таи пои мо ларзеста. Яъне он сангоро қафонда раҳ рост карда иста. Айҷа ҳамаш ҳуй мешавад. Аллоҳу аълам. Ҳелигак дида истода одамо бурмада истия. Ин аз ин тарафаш боз. Аллоҳ. Соат. Яъне Макка дарам таги соат. И пишкак дар чӣ кор мекунӣ? Пишкак. Эмину ки пишик. Гишнаи ту? Мерай боло рафтем. Биё. Рафтем, рафтем. Эй сангоро бинес. Қариб овардем ра. Рафтем. Рафтем дар боло нунутем. Хуб дӯстони азиз, нигаҳ кунед, мо ба куҷо расидем. Хеле мушкил аст, яъне ки порча порча ин бечораҳо инҷо кор мекунанд, раҳа рост мекунанд. Ҳар як касе як сум, ду сум метиҳанд шу. Худованд расшон ба ҳам воситаи инами санга шухе зада зада ростш карда истодаам бачак ба чӣ мегем худмо болиқава хеле мехай гил мехай ба ҳама Худованд ҳифзон кунад. Ин санга таҳшави ба чӣ шаклай медурӯи ба ҳазир агар борону барф боша хоб мекунӣ. Ин нимонжон ҳарчи наесендатан ошу. Хулоса аслан дар ҳамин Макка ва Мадина нигоҳ кардам, чизе ҳаст сангошон хеле калон, яъне ҳамиё чӣ мегӯям, шухшун мегӯям, чӣ мегӯям ба лавзи худмо, беҳад сангои калон калон доранд. Ҳатто он кӯҳое мебинӣ баъзеш ҳамаш санга. Субҳаналлоҳ, гӯё сангошо беҳад калон калонанд. Субҳаналлоҳ, нигоҳ чанд қадариянд. Мегӯям ҳамин замина ҳамиё дар ҳаминҷа меқапанд, управлять мекунанд. Худо таоло мақсад аз управлять кардан ки сутунҳои ҳамин замин кӯҳҳо ҳастанд, худтон медонед. Ба он хотир бигӯям вазни калоне дорад. Инҷа бо Аллоҳу акбар навистига. Бачаҳо биҷо чӣ Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, мо расидем. Гуфтем русо ки до конца расидем дар ҷои зиёратгоҳ. Ҳоҷӣ чокар, ҳоҷӣ дар камера набиё. Мау кис кис иҷа пушик буда. Ториҷа. Ина. Ахи, Мадина какой сторону? Тоҷикӣ? Кадом тарафа? Намедонӣ? Намедонӣ? Ҳа. Хулоса дар нуки ҳами киёб бардоштага. Не шухош боз нишон медиҳем. Алҳамдулиллоҳ. Кис кис кис. Онам ҷо мехонем оз намоз. Дӯстон, ҷое ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҷо ҳазрати Абубакр барҷо шуда буд. Инам дар нигоҳ. غورا مخي. السلام علیکم. خوب دوستان از این همی خیل میآید، همی خیل فرو آمده که او دوره چی خیل بود الله اعلم. از ای ته نشون میتیم. این تورتنک ایس زمیندگی بود. ایس میدروی مقصد هم سنگ ایسش میدروی ایس میبروی. جوشتگی.